ина худоро шукр ки ҳақиқат ошкор шуд. Ина чӣ хеле ки мебинем, Амонҷон праваи расистскиш, Амонҷон праваи тоҷикиш. Ана ин ҷамъомате ки мебинӣ ҳамаш бародарои тоҷики худмонанд, анам хеле праваи расистки гирифтагиянд аз ана ҳамин автошколаи форвард ва эстакад. Бародармон аз Санкт Петербург омадагиянд. Чанд қашт хондесӣ? Якним ҳафта. Дар байни анами бачаҳо нафаре буд ки гуфт ки 350,000 додам, то ҳозира алиш накардам. Ва омада бо дар инамҷа хондеста иншааллоҳ ки оянда дар 40,000 правашам мехона ва алиш мекунад. Анаи бародармон ӯзбекзабонае. Qanday almashtirdingiz? Mana 2 hafta o'qidik, avtoshkolaga mana nima pravani oldik. Yaxshi, yaxshi. Donisham dar dil charog'i ravshan ast va az hamma ba'd bar tani tu javshan ast. Anamyo hammash cheni 2 haftada-ku omada donish girifta, pravoi khudshona halish kardan. Tu ham metavoni, noumid nashav. Inshaalloh ki murojaat kun, barodaroи khudmon dar xizmat ҳастам. Rahmat va avtoshkolai forward va Abdulloh. Assalomu alaykum.